ҳавлии фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 380 000 сомонӣ иборат аз 10 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. Мактаб, бозор ва бунгоҳи тиббӣ ҳамагӣ 200 метр аз хона. Ҳуҷҷатҳояш 100% қоидавӣ, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳавлӣ ҷойгир аст дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Ғалловбод, деҳаи Кушлич яъне оби Киик. Аз шоҳроҳи Душанбе бохтар ҳамагӣ 100 метр мебошад. Дӯстони азиз, соҳиби хона менависад: мода ҳам Душанбе, ҳам Қурған 40 километриян, да байнем, мегӯяд соҳиби хона. Менависанд ки об аз моҳи март то сентябр мебиёяд. Далше кул яъне ҳавзи об дорем, 7-8 мошин об мебарад. Матор гузарондагӣ баняк кухнида оби гарму хунук ҳаст. Хона бо қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне телевизор, мошинаи ҷумашӯӣ, яхдон, шифонер, кухни гарнитур, пардаи қолино ҳамаашон меистанд. Хонанда дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ 380 000 сомонӣ боз арзон мешавад барои харидорҳои аниқ ва ба квартира дар шаҳри Бохтар алишам мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷе барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Боз хотиррасон мекунем, рақамҳои соҳиби хонае ки рақамҳои Тоҷикистон ин рақамҳои дастӣ мебошад, рақамҳои Россия, рақамҳои WhatsApp. барои ҳамин марҳамат аз номи канали Дом Тиҷе зан зада пурсон шавед. ва дар охири навор, чун ҳар вақта хотиррасон мекунем, суратҳое ки дар рӯи экран мебинем, ин суратҳое мо нагирифтагием. Сурате ки Дом Тиҷе мегирад, албатта ки сифаташ умуман дигар хел мебошад. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.